аввалин авторизация якум бор дар омадан ба Faberlic Drive. Ба ссилка зер мекунем мо ба саҳифаи авторизация яъне дохил шудан мегузаронад. Вайтия ки зер кардем ҳар кас регистратсиони номери худаша яъне логини худаша менависад ва пароли худаша. ин касоне ки дар каталоги гузашта 100 балл кардагиянд ёки умуман вип консультант ҳастанд. дохил мешавем. анакно сразу мепурсад выбрать локацию, то есть ҷои истиқомати худатона, ҷои зисти худатона. Таҷикистан регион яъне кадом вилоят аст, ҳар кас вилояти худаша интихоб мекунад. Хатлонская область ва дар инҷо сохраните зер мекунем. мана мо аллакай дохил шудем ба личный кабинетамон дар Faberlic Drive. мана Ибодулоева Маҳина, мана фамилияш Маҳина Ибодулоева. агар изменить изображение ки кардем мо аз галерея расмамона агар ки гузоштан хоҳем мегузорем. барои инам драйв метиҳад. ман расми Маҳинае дорам. мана подборка мекунем, чтобы рӯяш шавад. выбрать. Так, все мондем ва албатта сохранить зер кардем. дар ин ҷо тугмаи «Я не употребляю алкоголь и табако» ки зер кардем фаъол мешавад. барои инам драйв метиҳад, яъне ман на сигор мекашам, на менӯшам. аз поёнтараш боз ҳамон маълумотҳои дар бораи Маҳина буда нависта шудааст. агар ки ҳозир ба қисми рейтинг гузарем, дар он ҷо касе ки дар вилояти Хатлон ба Faberlic Drive ворид шудааст, мана дар ниҳошон ҳаст. Маҳина аз ҳисоби ки дар вилояти Хатлон аз рӯи званяш оли якум одаме ҳаст ки ворид шудааст, ҳозир ҷои якум ба истодааст. агар ки ба анкетаи ҳар шахс худаш дар ин ҷо уже драйваш нишон дода шудааст ва дар кадом ҷойҳо умуман дар Тоҷикистон аст нишон метиҳад. звания ва вип 1 буданаш, яъне вип консультанти 100 балла якум буданаш значокаш нишон метиҳад. агар ки мо гузарем ба қисми события, инҷа вазифаҳои шартҳои додагии компания ки мо иҷро кунем, аз рӯи вай ба мо компания драйв метиҳад. агар перейти вк кунем, вк дошта бошад, через инҷа вк медарад ва худаш пайваст мекунад. перейти в чат-бот Telegram, вай худаш чат-боти Faberlic ба мегузаронад, вай автоматик пайваст мекунад, барои инам драйв метиҳанд. ва инҷа аллакай уже шартҳои додагиаш видео сёмка мекунем, ягон продукти маҳсулоти нағз дидамон се туш агар харем бамон 100 драйв метиҳад дар ҳамин каталоги ҷорӣ. на 2 драйв метиҳад барои ҳар як карта активировать кардагӣ. оли Маҳина ба нагузаштааст. анакно стиральный порошок якташ дута агар добавить кардем, якташ бепул меояд, гирифта метавонем то 26 шума.